سلام دوستان، شما در شبکه کاروان عمر قرار دارین. با شما هستم ابو مدثر. دوستان عزیز، قصه را تا آخر خوب گوش کنید. بعداً فکرهای خود را در کامنتاریا نویسید. در حیات چنان واقعه‌هایی می شود که انسانیت در تعجب می افتد. فردا چی می شود؟ هیچ کس نمی داند. در تابستان در یک لحظه صبح دمید. دوران از خواب بیدار شده بیند که همسرش زهرا در برش نیست. شاید با جوشیدن گاو رفتگیست گفت و به خیالات فرو رفت. салому алейкум бачако. ин ами бача 4 бор уже часни дромад. Баха чанд бор? 4 бор. 4 бор часни дромад ага. Мана мо ай граница гузаштем. Десай алҳамдулиллаҳ ҳама хушрӯ гузаштан омадан. Москва ҳаракат кардесим ака. писари даврон достон давон омаду бо падараш бозӣ мекард. заҳро омада гуфт: кани палвонҳо бархезед, субҳона омода шуд, субҳона хӯрем. онҳо ба назди мизи дастархон омаданд. модари даврон гафро шурӯъ кард: 2 рӯз мешавад ки сими барқ канда аст, ҳамонро таъмир кунӣ намешавад. охир ман афкор шудам, аз писари ту хавотир ҳастам. шояд бозӣ мекунам гуфта ҳамон симро бо дастонаш нақапад буз. даврон гуфт: имрӯз баъди аз кор гаштан фалони таъмиргарро меорам, таъмир мекунад гуфту барои кор рафтан ба хонааш дохил шуд. аз паси даврон ҳамсараш зуҳро дохил шуд. даврон ба заҳро гуфт: худатро эҳтиёт кун, ба зудӣ модари дуввуми фарзанди ман мешавӣ. пас эҳтиёт шуда кор кун гуфту ба кор рафт. заҳро мисли ҳарвақта ӯро ба кор гусел кард ва посудаҳои хонаро ҷамъ карду гирифт. барои руфтани ҳавлӣ рафт. ҳангоми ҳавлиро руфтан ҳамон симҳое ки дар замин хоб буд, фикр кард ки нокора ҳаст. бо дастонаш сахт қапиду бо садои баланд дод зад. хусуру хуштоманд давон омада бинад ки заҳро дар замин хоб аст. хусур фаҳмид ва гуфт ба ёрии таъҷилӣ занг занед ва худаш заҳроро мехост ба худ орад. аммо ин ҳама заҳматҳо бефоида буд. мардум ҳама ҷамъ шуданд ва мошини ёрии таъҷилӣ ҳам расида омад. духтурон кӯшиши худро карданд, аммо чизе аз дасташон наомад ва гуфтанд: падар, бандагӣ будааст. ҳар чизе ки ҳаст аз дастамон омад кардем, аммо духтари шуморо наҷот дода натавонистем. мутаассифона ҳомиладор будааст. ҷояш ҷаннат шавад гуфтанду халос. даврон ҳам дар ҳамин лаҳза расида омаду заҳроро оғӯш карда мегуфт: заҳро, чашматро боз кун. заҳро, медонам ту зиндаӣ, моро натарсон. модари даврон гуфт: писарам, акнун чӣ кор мекунем? келини гулам моро партофта рафт. аммо даврон бошад мегуфт: не, ин намурда аст, танҳо ток задаасту халос. зинда ҳаст, ҳоло мебинед. аммо ҳеҷ касе ба даврон чизе гуфта наметавонистанд. мардум ҷамъ шуданд. фардои ҳамон рӯзро рӯзи ҷаноза эълон карданд. субҳ дамид. барои ғусл гардонидани майит марҳума ҳама хешу наздикон розигӣ доданд ба ҷуз даврон. танҳо як калимаро мегуфт: охир ин зинда ҳаст, ҳоло мебинед. аммо ҳеҷ кас ба даврон дигар чизе намегуфтанд. майитро ғусл гардониданд. барои ба ҷаноза омода кардан пас аз ҷаноза марҳумаро ба қабристон бурданд. даврон ба дӯсташ гуфт: як турбаи пластмассиро бояд ба қабр гузорем, то ки ҳаво даромада истад. мардум ҳайрон, аммо даврон кори хостаашро кард. мисли гуфтаи даврон қабрро пӯшонданд. мардум аз ин воқеа мегуфтанд ки даврон аз ақл куллан бегона шудааст, кори кардаи худашро намедонад. хона омаданд. достон писари даврон ба расми модараш менигаристу халос. даврон бошад писарашро дида об мешуд. субҳи фардои ҳамон рӯз даврон пеш аз ҳама аз ҷояш хеста намози бомдодро хонду ба қабристон равон шуд. рафту дар назди қабри зуҳро нишаст, аммо ҳеҷ сару садо набуд. баргашта омад. ҳамон шаб ба хоби даврон заҳро даромад ва мегуфт:
ман зинда ҳастам, аммо барои худам не, барои фарзандам зинда мондам. Фарзандамро наҷот диҳед кофист. Бигзоред, ман мурам. Боз субҳ шуд. Даврон ба сӯи қабристон давон шуд. Менишаст. ҳеҷ сару садо набуд. чизе дигар барояш муҳим набуд. Мегуфт: худованд таҳриқи раҳматаш кунад, дигар интизораш намешавам. Ба пас гашт. Ҳамин вақт як садое аз дохили қабр шуд. Даврон давон омад, гӯш кард. Садои кӯдаке буд. даврон аз хушҳолӣ посбони қабристонро ҷиғ заду ба посбон гуфт: ӯ зинда ҳаст. Посбон бошад ҳайрон шуда мегуфт: писарам, ман туро дарк мекунам. ин корат хато ҳаст. ин тавр накун. марҳумро нороҳат мекунӣ. охир гуноҳ аст. даврон ба посбон гуфт: манро аз ин корам боз надоред. ҳозир ин корро накунам. дигар як умр аз ин корам афсӯс мехӯрам. ва аз посбон хоҳиши зиёд кард. посбон бошад асбобҳоро гирифта бо худ 3 шахси дигарро овард. қабрро барои боз кардан шурӯъ карданд. ҳамин тавр дар як муддате қабрро боз карданд. посбон бошад чизеро бо забонаш такрор мекард. дар дохили қабр зан ва як кӯдаки навзод хоб мекард. даврон ба яке аз ин нафарон гуфт: рафта мардумро хабар диҳед. зуд бошед. аз байн муддате гузашт. нафароне бовар карданд ва дигар инсонҳое буд ки бовар намекарданд. омаданд. мошини ёрии таъҷилӣ ҳам омад. бинад ки заҳро беҳуш хоб мерафт бо сабаби дарди вазмин будани таваллуд. одамон такбирҳо мегуфтанду ва заҳроро бо кӯдак ба беморхона бурданд. онҳо хушу хушбахтона ба ҳаёти нав дубора қадам диҳоданд. гуфта менависад муаллиф.